Boya buraya kamışok. Ne yapmak sokadıgim, dahfur sokadıgim, her yakası sokadıgim, mazı kerek kola. Neyse Şimdi bu pancok. haftada pancos. Нуружон родной, ҳамаи машини пулои бачаҳоро гирифтагия, грехтагӣ, рафтагӣ, нест шидагия, ҳамира сайт дамон аз барои худо, ҳамаи машини ка биёбам. Просто сағирои камбағалат смошона гирифтагия, ки ман роҳӣ мекунам гуфтагия Тоҷикистон, ин машини смора гирифтагӣ ҳуи хурдагия имра аст. Просто ҳамира биёбам роднойҷон. Ягон кас мебинада, ягон ҷо мебинаша, қай кунам роднойҷон, ҳамира илтимоста, қай ка илтимосам кардан мара, бародарои шиносам, яду бародарои моминам, ҳамон вай ка ки ҳамира сайтода монуи ҳамира ҳамин машини ка биёмам 15,000 ё 18,000 евроро гирифтагӣ ҳуи хурдагии машини. Салом алейкум ба кулли мардуми шабакаҳои интернетӣ, бародарои дӯсту апа ва хоҳаро, умедворам хуб ҳастед макаса иншоаллоҳ. Бародарони азиз, ай названи видео дидем ки гап дар бораи ки мерава, гап дар бораи машине ки рақами намедонам чанд бугум, я и рақами чандай намедонам ба худу. И паътов дига ҳам хабисиҳо шидагиам ки намедонӣ рақами чандшон бугӯй. Хоб бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинем ин машине ки ҳаромхӯра, ин номаш Икром айнаҳон километр буда. И ҳодиса 2 ҳафта пеш рӯ додагия. Мақсад бародаромон чӣ хеле ки диден, бародаромон ҳисоб мекунанд сумора метиҳанд ки хона сумроӣ ки и бадбахти беномуси бешараф чико карда, сумора ҳисоб карда гирифтаям мара, ҷили пустака ҷамъ карда ҳуи хӯрда. 2 ҳафта шид бародаромон мақсад кофтест янами шахсията. Ба ҳам хотир бародаромон хоҳиш кард ки ҳамия дар сайтат бимон, то ки ҳамин бадбахти бешарафи беномус пайдо шавад. Чӣ хеле ки ин шахсият ҳама бинем бародарони азиз, дар ки ҷое диден, даниёша дорен, адресоша дорен, номро дар рӯи экран аст ёки дар комментария бинависен. Иншоаллоҳ ки бародаро хабар метем, мераванд сумое ки меҳнат кардагиян, заҳмат кашидагиян, аз дасти инам ки ҳаромхӯро кашида бигиранд. матра як чӣ мегум да беномус, бешараф. То фикр кардӣ ки ин пулое ки гирифтӣ ку, бедарди миёнай ку, фикр кардӣ то охири умрта истифодашон мебарӣ, ирӯз пага тамом мешавад. Не ки обрӯи ту медонӣ чӣ мешавад, нол мешавад. Ту медонӣ ки ин видео дар шабакаи интернетӣ тоғ мехӯрад. Ту дига агар камтар номусу виҷдон, хуни мардакӣ дошта бошӣ дар баданат, дига сар тавоҷ намекунӣ, хита мерай дор мекашӣ, намедонам мекашӣ хита агар ба номус бошӣ. Агар беномус бошӣ, маълуме ки беномусӣ, маълуме ки гишнаи сума нав дидаги афти сум ҳисобкунӣ шабине бародарони азиз. Хоб гапа бисёр намекунем бародарони азиз, ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш ин видео пам кунед, подписа, лайк хитона фаромӯш накунед, комментария хитона бинависед, фикрҳои хитона бинависед дар комментария. Мақсад чӣ группаи WhatsApp доре, имо доре, рӯй кунед ки то ки ҳамин бародар мегум бешараф беномус ёфт шава, бародарон баранд сумошона бигиранд. моқӣ дар панои аллоҳ бошанд. аллоҳ ёру мададгортон. видеоам мемонад то охир тамошо кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. родноҷон, ман аниқш мекунам ҳамира, вайд мекунам, хабардор мекунам ки чанд рӯз шидагия. Короче, гуфтагия ки бачаҳоро пул роҳӣ мекунам, пулро гирифтагия, сумкара гирифтагия, биромадагия ҳуи хурдагия, короче, ҷили ҷандаша гирифтагия, ҳуи хурдагия пулои мардума, короче. Ман иншоаллоҳ саҳар вайд мекунам, аниқша мегум таки кадом вақт биромадагия нест шидагия, короче, родноҷон. аллоҳ нигаҳбон. нуриҷон родной, ира уташнид кардем, короче 2 ҳафта шида. 2 ҳафта шида дар Германия, дар шаҳри Бремен. ҳамин кор рух додагия, дар шаҳри Бремен мегам. ҳамин кор рух додагия, короче, бачаҳоро гуфтагия ки пул роҳӣ мекунам хона, бачаҳо пулш додагиян, пулои бачаҳоро нам чит кадаста ҳисоб мекунам, нам сума мегираву ҳамта мероя нест меша, короче, мероя нест меша, короче, мегреза мерава. ана бачаҳо ина 2 ҳафта шид кофтест ямаша, наёфтест ямаша, меган ки машине сума гирифту, ҳуи хурд рафт. Короче, ин амира илтимос кардан ки амира сайтода монан ами бадбахта биёем мо. Инам хел инам қаб маълумот дорам да родноҷон. ина бо ҳоз мо ташнид кардам, қатишкоп задам.
گو براتن نم خیلی کار برای کارش قریب 2 هفته شده از شهر برمن گرمانه ده این خیلی گرفتگی رفتگی اسم گفتگی خوی خوردگی چند سوپی؟ 49 50 8750 باید باشه آخی دوباره 49 50 خیلی çok da sıktı. Boya buraya kıkamış çok. Ne yapayım çok kadar gün daha fır çok kadar gün ha ne kadar çok kadar gün ama bir kere çok neyse Şimdi bu panco. Haşta zor çampın. ha şu haftada pancus. Ne oldu çıkanı değil mi? Uçka nasıl? Tamam. İşte yok. Panca zor ama. В общем, çoğda hazırı afsadı pancası mı? салому алейкум дӯстон бардорони гирамӣ иншоалло хуб ҳастед макаса ина бозам бародарамон 3 нафар омадиян айкиҷо омадаги накаҷон подолски айхеди подолски омадагиян асли ватаншон айғарман хуш омаде бародаро чиқаде ки мебинед бародарам дар фитавоша қарор дора инаду тайгаша иншоалло ки инҷа хоб кардем ҳиҷомашон кардем беҳтарин хуни бародарам буронеса чиқали бародарҷон чиқали скали сехта ина бародарон ҷон биёед иншоалло ин бародар задем машаалло хуни буронеса ин бародари дигаре массаж кардем банкоша задем иншоалло ки аз як 5 миллион месан мегиримшон ҳиҷомаш мекунем бародарҷон чиқали худед массаж пассаж чиқа буд бачаҳои ғармда чӣ гуфтани бачакҳои ғармда ина бачакҳои ғарм марҳамат кунед биёед иншоалло мо дар метрои Теоплистан қарор дорем 4 этаж ҷавишаво ярмарка бозорда азия ҳиҷома дар хизмати шумо канали мо Мираи ТВ бидуред хабар бигиред канали моро ютуб ба ина номеро метавонем номеро зан бизанед биёед иншоалло мо дар хизмати шумо